истироҳатгоҳҳо дар ҳаёти кӯдакон нақши хеле ҳам калон мебозад. онҳо дар истироҳатгоҳ бачагони ҳамфикри худро пайдо намуда бо нафарони гуногуни сину сол муошират карданро ёд мегиранд. кӯдаконе ки як маротиба ба истироҳатгоҳи тобистона мераванд метавонанд ба осонӣ доираи шиносиҳояшонро васеъ намоянд, осодона фикри худро баён созанд. дар баробари ин онҳо тозаву озода буданд, дар хона ва дигар ҷойҳо тартиботро нигоҳ доштан, ашёи худ ва дигаронро эҳтиёт намуданро меомӯзанд. қайд кардан ба маврид аст ки дар истироҳатгоҳи Гулхан 8 даста буда дар ҳар як даста 20-25 нафар хонанда мебошад, ки дар умум ба 200 нафар баробар аст. ҳангоми даромадан ба истироҳатгоҳ мо кӯдаконро дар саҳни истироҳатгоҳ машғули сурудхониву бозиҳои гуногуни варзишӣ дидем, ки мувофиқи реҷаи истироҳатгоҳ пас аз наҳорӣ онҳо ба бозиҳои даставӣ машғул буданд. ҳамоне ки дастамонро гирифта рӯи авроқи сафед хатҳои ростро бекашид ва ҳамоне ки аз пешравию муваффақиятҳои мо дар озмуну чорабиниҳо аввалин шуда меболиду мечархиду мерақсид ва ҳамоне ки аз нокомиҳои мо аввалин шуда нороҳат мегашт, мураббӣ, омӯзгор, муаллими башарият. имрӯзҳо дар истироҳатгоҳи Гулшан мо аз субҳи содиқ сар карда, аз варзиши пагоҳи рӯзӣ сар карда чорабиниҳои варзишии худро оғоз мекунем. баъд аз варзиши пагоҳи рӯзӣ истироҳаткунандагон дастурӯӣ мешаванд ба хӯроки субҳ. баъд аз ин чорабиниҳои бозиҳои шавқовар, офарин, бозиҳои футбол, волейбол, баскетбол ва шоҳмоту чашкӣ ва дигар намудҳои шавқовари варзишӣ гузаронида мешавад, ки мураббиёни мо дар ин ҷо хеле ҳам хуб корро ба роҳ мондаанд. мувофиқи реҷа 14 рӯзи истироҳати мо ҳар рӯз нақша чорабинӣ ба мураббӣ пешкаш кардааст. мураббӣ кадом соат дар кадом чорабинӣ бояд ки дастааш гурӯҳ иштирок кунад. масалан имрӯз агар гурӯҳи як дар чорабинии шавқовари офарин бо гурӯҳи 2 мусобиқа кунад, дастаи гурӯҳи 5 қати 6 бошад, аллакай дар майдони футболбозии хурд, майдони хурд ки ҳама шароитҳо ба мо муҳайя, шумо бо ин шинос шудед, бозӣ мекунанд, мусобиқа мекунанд. байни дастаҳо ҳам мусобиқаҳои футбол, ҳам мусобиқаҳои волейбол ва ҳам мусобиқаҳои баскетбол, шоҳмоту чашкӣ гузаронида мешавад ва беҳтарин бозингарон дар намудҳо, масалан дар намудҳои футболи хурд 5 нафарӣ мо аллакай бо ифтихорномаҳо пешкаш кардагем. дар охири ин ба хонандагон аз кадом муассиса омаданд, аз ҳар даста, масалан дар бозии футбол беҳтарин бозингарон ғолиб меоянд, ҷои якум, ҷои дуюм, ҷои сеюм ва беҳтарин бозингаре ки аз ҳама беҳтар бозӣ кардааст, хубтар бозӣ карда ва тӯбҳои зиёд задааст, ӯ беҳтарин бозингар бо ифтихорнома тақдим мегардад. бозӣ яке аз намудҳои асосии фаъолияти ҷисмию зеҳнӣ ки дар инкишофи ҳамаҷонибаи фардии бачаҳо муҳим аст, дар бозӣ талаби ба олами атроф таъсир расонидани кӯдак зоҳир гардида суръатҳои фикрӣ, ахлоқӣ ва иродавияш ташаккул меёбанд. амалҳои бозӣ дар кӯдакон дар натиҷаи тақлиди онҳо ба рафторҳои калонсолон ҳангоми муошират ба амал меояд. дар бозиҳои дастаҷамъӣ коллективи бачаҳо ба вуҷуд омада сифатҳои дӯстӣ ва ҳамкории онҳо инкишоф меёбад. давоми 5 рӯз мешавад ки ман дар ин ҷо истироҳат мекунам. ин ҷо ба ман хеле писанд аст. мо дар ин ҷо ба бозиҳои гуногун машғул мешавем, масалан футбол, баскетбол, шоҳмот ва дигар бозиҳои гуногун. ин ҷо боз мо обозӣ мекунем. мо ба наздикӣ дар бозии футбол соҳиби ҷои дуввум гаштем.
дар ин ҷо дар баробари бозиҳои гуногун мо аз дидани кӯҳҳои баланд ва табиати зебо лаззат мебарем. бо як ҷумла, ин аз ҳама беҳтарин истироҳатгоҳ барои ман аст. футбол мисли ҳама гуна варзиш барои саломатии кӯдакону наврасон манфиатҳои зиёд меоварад. пеш аз ҳама машқҳои ҳаррӯзаи берунӣ системаи асаб ва иммунитетро ба таври назаррас мустаҳкам менамояд. худбаҳодиҳии онҳо ба таври кофӣ афзоиш ёфта, мувофиқи ақидаи падару модар ва муаллимон, футболбозони ҷавон бо мақсаднокӣ, устуворӣ ва ирода фарқ мекунанд. бозии футбол барои мустаҳкам кардани мушакҳо, мустаҳкам кардани устуворӣ ва баланд бардоштани суръат кӯмак мекунад. илова бар ин омӯзиш ба пешгирии пайдоиши вазни зиёдатӣ, ғанӣ гардонидани хун бо оксиген ва беҳтар кардани мубодилаи моддаҳо мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки дар истироҳатгоҳи Гулхан бозии футбол яке аз бозиҳои дӯстдоштаи истироҳаткунандагон ба шумор рафта, ҳар як даста бо ҳам қувваозмоӣ намуда беҳтаринҳо ҷудо мешаванд, ки дар охир дастаҳои беҳтарин бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешавад. So, my name is Zohirsho, my surname is Nazrullah. I want to tell this kind of nature. This kind of nature is named by Gulkhan. Gulkhan is better than others nature because it have many difference between each other. For example, it have trees, mountain and nature also, and have many places for playing. And also I can call all of them. For example, first of all is basketball and football and others. For us for our age as swimming. Every afternoon we will go to swimming, and that's why I want to tell about this nature. баскетбол яке аз бозиҳои маъмултарин ба шумор меравад. он ба ҳаракатҳои гуногуни хос, қадам задан, давидан, ҷаҳидан, таваққуф кардан ва партофтани тӯб дар мубориза бо рақибон мебошад. чунин ҳаракатҳои гуногун ба беҳтар шудани мубодилаи моддаҳо, фаъолияти тамоми системаи бадан мусоидат намуда ҳамоҳангиро ташкил медиҳад. варзиши фикрии шашка, шоҳмол, ки бо тамрини зеҳнӣ иртибот мегардад, қабл аз ҳама андешамандиро дар ботини инсон тавлиду тақвият медиҳад. андешамандӣ, тезии ҳуш ва дарки маонии фалсафӣ аст. ҳангоми бозии шоҳмол қабл аз ҳама зеҳн дар ҳаракат мешавад ва фикр ба кор меояд. фикр ва андешидан меҳвари кори бозингарони шоҳмот аст. ман тӯли 5 рӯз ҳаст ки дар истироҳатгоҳи Гулхан истироҳат мекунам. дар ин ҷо ман хеле дӯстони зиёд ёфтам ва ман ғамгин нашудам. хеле бозиҳои шавқовар дорад. ба ман бозиҳои шахмат, обозӣ, волейбол, футбол хеле писанд меояд. дар баробари кӯдакони истироҳатгоҳ 20 нафар хонандагон аз мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанбе низ истироҳати худро бо як хушиву хурсандӣ гузаронида истодаанд, ки ин ҷо дӯстони зиёд пайдо кардаанду бо хонандагони дигар дар саҳни истироҳатгоҳ расмҳои зеборо тасвир мекунанд.
аввалан худро ба тамошобинони телевизиони Баҳористон муаррифӣ мекардед? ман Самадов Маҳмудҷон, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 шаҳри Душанбе мебошам. Маҳмудҷон, мегуфтед ки тӯли чӣ қадар вақт аст дар ин истироҳатгоҳ қарор доред ва ба шумо ҳамин истироҳатгоҳ писанд омад? ман тӯли 5 рӯз аст ки дар ин истироҳатгоҳ қарор дорам ва ин истироҳатгоҳ ба ман хеле писанд аст. дар ин истироҳатгоҳ хеле бозиҳои шавқовар ва бозиҳои хуб иштирок мекунем мо дар ин бозиҳо, аз ҷумла рассомӣ, баскетбол, волейбол, футбол ва ғайраҳо. мегуфтед ки бори аввал аст ба ин истироҳатгоҳ омадед ё солҳои гузашта ҳам меомадед? ман 2 сол аст ки ба ин истироҳатгоҳ меоям ва ба ин истироҳатгоҳ ба ман хеле писанд аст ва кӯшиш мекунам ки ҳар сол ба ин истироҳатгоҳ биёям. табиати куҷоро шумо тасвир кардаед? ин табиати ҳамин гулхани худамон аст ва ҳоло ман ба ин расм як манзараи инҷоро дида онро тасвир кардам ва мехоҳам ки ба он расм хеле монанд шавад ва ин расмро дар ҳамин гулхан мемонам. яъне дар ҳамин истироҳатгоҳи гулхан мемонед ва фикр мекунам ҳоло нотайёр аст. ҳамин дар инҷо фақат дарахтон ва ин об мебошад? бале, об. инҷо дарахт, об ва кӯҳорам низ ҳастанд. ин худи ҳамон манзараи истироҳатгоҳи гулхан аст. ҳоло ман баъд аз анҷоми барнома инро давом метиҳам рангашро ва баъд ба шумо нишонам метиҳам. хеле хуб. маҳмуд, мегуфтед ки аз хурдӣ ба анамин ҳунари рассомӣ машғул будед ё ин ки яъне анамин чӣ шуд ки шумо анамин санъати рассомиро яъне ба расмкашӣ машғул шудед? падарам ки рассон буд, ман аз хурдсолӣ ба расмҳои он нигоҳ мекардам ва мехостам ки чунин расмҳо мисли он рассон шавам ва дар ҳақиқатан ёд гирифтам ва ҳоло метавонам ки расм кашам. маҳз ин расмҳо бо кӯмаки падарам мебошад ва ман аз шуғлам хелеам розӣ ҳастам. дар оянда мехоҳам ки расмкашам, санъаткор ва ин шуғли дӯстдоштаи ман мебошад. зиёдтар дар кадом мавзӯъҳо тасвир мекунед ва анамон расмҳоро аз тахайюлоти худ тасвир мекунед ё ин ки зиёдтар манзараҳои зебои диёрамонро дида баъдан рӯи авроқи сафед онро тасвир мекунед? ман зиёдтар манзараҳои ватанамонро дида ба варақ тасвир мекунам ва озмуҳоное дар мактаб мешаванд. ҳама вақт ман дар онҳо иштирок мекунам ва дастурҳое ки муаллимон мегӯянд, масалан мегӯянд ин манзара ё ин расмро тасвир кун, ман албатта онро тасвир мекунам ва ин ба ҳамаи ҳамин расмҳои ман бисёртар ба манзараҳо тааллуқ дорад. хеле хуб. дар ягон шумо гуфтед ки дар озмунҳои мактаб ҳам иштирок мекунед. мехостам бидонам ки дар ягон озмун ҷой гирифтаед? албатта ман ҳама вақт дар озмунҳои мактабии худамон, озмуни парчам, модар, иди артиши миллӣ, наврӯз, дар ин озмунҳо ҳатман иштирок кардам ва ҷой ҳам гирифтам. ҷойҳои намоёнро ишғол менамоям. озмунҳое ки дар телевизиони Баҳористон баргузор мегардад, оё ягон маротиба расмҳои худро фиристодаед? бале, 2 маротиба ман расмҳои худамро дар ҳамон озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман фиристодам ва маро як бор ба барнома даъват карда буданд. кадом барнома буд? ба фикрам иди наврӯз буд, дар ҳамон ҷо буд. ман бо чанд нафар рассом шинос шудам ва ман хеле хурсанд ҳастам ки бо рассомон шинос мешавам ва албатта ягон барномаи дигар аз рассомӣ шавад, ман кӯшиш мекунам ки дар он барнома иштирок намоям. ташаккури зиёд. маҳмудҷон, ба шумо барор мехоҳем ки дар оянда яке аз рассомони муваффақи кишварамон шавед. ташаккури калон. рақсидану суруд хондан на танҳо фаҳмидан ва дарк кардани зебоиро меомӯзонад. онҳо тафаккури хаёлӣ ва фантастикии инсонро инкишоф медиҳад. чунин машғулиятҳо бо мақсади инкишоф додани қувва, устуворӣ, ҷусту чолокӣ, қобилияти бартараф намудани душвориҳо, мӯътадил гардонидани ирода ва беҳтар гардонидани саломатии бачагон пешбинӣ карда шудааст.
аввалан худро ба тамошобинон маърифӣ мекардед. ман амиров муҳаммад синфи 4б аз мактаби панҷум мебошам. хеле хуб муҳаммад, чӣ қадар вақт аст ки дар ин истироҳатгоҳ шумо истироҳат карда истодаед? тӯли 5 рӯз мешавад ки ман дар истироҳатгоҳ истироҳат мекунам. муҳаммад, ба мо гуфтанд ки шумо аз уҳдаи сурудхонӣ ба хубӣ мебароед ва хеле овози хуб доред, яъне овози форам доред. оё ин дуруст аст? бале. ин хел ки бошад, як суруди худро замзама мекардед то мо боварӣ ҳосил мекардем ки ин гапҳо дурустанд. малиш. марҳамат. ай ватан туро нозам, насли қаҳрамон дорӣ, дар саросари дунё номи ҷовидон дорӣ, дар саросари дунё номи ҷовидон дорӣ. мешавам чуп аз монат, сарди ҳам ба домонат, хусаву сабистонам нерӯи ба инсон аст, хусаву сабистонам нерӯи ба инсон аст. ҳама инсонҳо чӣ марду чӣ зан, чӣ кӯдакону чӣ болиғ вазифа доранд тозагиро ҳамчун воқеияти аввалиндараҷаи қарзи асосии инсониашон шумурда ҷомеа, маҳал, ҷойи зистро ҳамеша тозаву озода нигоҳ доранд. тоза нигоҳ доштани ҷойи зист, оби кӯлу дарёҳо асоси ҳастии инсону ҳамаи мавҷудоти рӯи олам мебошад ва чун ҳамешагӣ мо аз тозагии сару либос ва хӯроку саломатии кӯдакон пурсон шудем. ҳар рӯз аз пагоҳи рӯзӣ мо кӯдаконро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем. ҳарораташонро месанҷем, тозагии сару либосашонро, аз он ҷумла тозагии худи гигиенаи шахсии кӯдакон, ҷои тозагии ҳар як ҷои хоби онҳо, рахти хоб, бассейн ки ҷои ҳавзи шиноварӣ мебошад ва ҷои хӯрокҳои нисфирӯзӣ, ошхонаи онҳоро ҳар рӯз аз субҳ то шом мо онҳоро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем. пеш аз оне ки кӯдакҳо ба хӯрокҳои нисфирӯзӣ сар мекунанд, аввал мо аз ҳамаи он ҷойҳоро ба пуррагӣ аз муоина гузаронида, баъд онҳо ба он ҷо барои хӯроки нисфирӯзӣ мераванд. дар саҳни истироҳатгоҳ майдончаи варзишии замонавӣ сохта шудааст ки кӯдакони сину солашон хурдтар метавонанд ба бозиҳои дилхоҳи худ машғул шаванд. дар қисмати дигари майдонча як гурӯҳ кӯдакон бо мураббияшон ба бозии номёбак машғул буданд ки чунин бозиҳо чусту чолокии кӯдаконро муайян месозад ва онҳо боз ҳам ҳушёру зирак мешаванд. шиноварӣ чун дигар намудҳои варзиш аз қадим воситаи баланд бардоштани саломатӣ ва обутоби бадан ба шумор меравад. шиноварӣ миёни мардуми тоҷик ҳамчун ҳунар, санъати варзишӣ, маҳорати мардонагӣ, ҷасорат ва чолокӣ машҳур аст. вақти хӯроки нисфирӯзӣ ҳам шуд, ҳар даста ба худ ном дошта, сардори даста аз онҳо шиёро пурсон мешаваду бо овози баланд бо шиёри худ ба назди ошхона меоянд.
баъди хӯроки нисфирӯзӣ ҳар даста ба утоқи хоби худ меравад ва мувофиқи реҷа аз соати 2 то 4 онҳо истироҳат менамоянд. дар баробари бозиҳои гуногун, машғулиятҳои даставӣ, пайдо кардани дӯстони зиёд ва ҳамзамон озмунҳои зиёд ба монанди расмкашӣ, шоҳмот, озмуни беҳтарин суруд, инҷо истироҳатгирандагон аз боду ҳавои тоза ва табиати зебои диёрамон лаззат мебаранд. инҷо барномаи навбатии дар вақти таътил ба анҷом мерасад, вале ин дустуракони зеборо таътили хушу хурсандона ва рӯзҳои беҳтарин интизор аст.